варзишу солимӣ ва рушди тарбияи ҷисмонӣ аз мақсадҳои аввалиндараҷаи ҳукумати кишвар маҳсуб меёбад. шароити созгори соҳиби истиқлоли ватан имконият дод то дар баробари намудҳои анъанавии варзиш муосиртарин риштаҳои варзиш фаъолияти худро ба роҳ монанд. аз ҷумла моҳорибаҳои омехта имрӯз намуди дӯстдоштаи кӯдакону наврасон аст. ҳар як варзишгаре ба ин намудҳо майл карда кӯшиш мекунад то нозукиҳои соҳаро аз худ кунад. қаҳрамони барномаи мо варзишгари наврас Иззатулло Зокиров мебошад. номбурда зери роҳбарии мураббии ҷавон Собир Алимардонов таи 4 сол аст ки аз моҳорибаҳои омехта хусусан панкратион тамрин мегирад. ӯ мегӯяд майлу рағбати варзиш аз хурдӣ дар дилаш ҷой гирифта буд ва кӯшиш намуд бо маслиҳати волидайн ба ин намуди варзиш машғул шавад. من در صیف پنجمین پدرم با تالار ورزشی آورد. اولین مسابقه من در MMA می باشد. سال 2020 من جای دوم رو اشغال نمودم. дар толори варзишӣ дар қатори Иззатулло боз варзишгарони зиёд ҷамъ меоянду дар ду гурӯҳ сину соли хурд ва барои наврасону ҷавонон шомил шуда машқварзӣ мекунанд. асосан тамринҳои онҳо дар як ҳафта 3 маротиба омӯзишӣ ва 1 маротиба таҷрибавӣ ва ё бевосита дар шакли мусобиқа сурат мегирад. санҷиши омӯхтаҳои варзишии наврасон имконият медиҳад ки мураббӣ бо кадом роҳу усул ба варзишгарони наврас омӯзиш диҳад, зеро дар раванди қувваозмоиҳои дохили толорӣ камбудиҳои мавҷуд буда ошкор гардида, ҳам аз ҷониби худи варзишгарон ва ҳам аз ҷониби мураббӣ дар раванди тамринҳо бартараф карда мешавад. аслан моҳорибаҳои омехта дар худ усулҳои хос ва шавқовари варзишро доро аст ки иҷрои ин амалҳо аз ҳар як варзишгар вобаста аст. яъне варзишгар то кадом андоза дар раванди сабқат аз усулҳои варзишӣ истифода мекунад, аз ҳаракат ва техникаи варзишӣ ӯ вобастагӣ дорад. барои дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ ҷумҳуриявӣ ширкат варзидан аввал зинаҳои ибтидоиро тай бояд намуд ва ба таҷрибаи кофӣ як толорро дар мусобиқа намояндагӣ кард, мегӯяд қаҳрамони барномаи мо. با مربیم صابر المردانوف تشکر میگویم که او با نمود مسابقه پانکراتیون مرا آماده میکند. من سال 2021 در شهر پنجکین جای اول اشغال نمودم و من 3 رقیب داشتم و هر 3 آن را غلبه کردم. тавре мушоҳида карда шуд қаҳрамони барнома Иззатулло Зокиров миёни наврасон аллакай варзишгари таҷрибадор маҳсуб меёбад. тибқи иттилоъ аллакай номурда иштирокчии сабқатҳои зиёди варзишӣ дар дохили кишвар аст. мавсуф ҳар як мусобиқа ва қувваозмоиҳои худро дар ёд дораду аз онҳо бо хушнудӣ ёдоварӣ менамояд. Иззатулло 4 сол боз ки дар ин толор омӯзиш мегирад, кӯшиш мекунад бо хусусияти варзишии худ аз дигарон фарқ кунад. таҷрибаи кофӣ, иштироки пайдарпай, ҳаракату майлу рағбат ба варзиш ва таваҷҷӯҳи бевоситаи волидайн аллакай Иззатуллоро ба мусобиқаҳои берун аз кишвар омода карда истодааст. аниқтараш номурда кӯшиш дорад то соли 2023 дар чемпионати Осиё иштирок карда миёни наврасон қувваозмоӣ кунад.
Зокиров Иззатулло ҳамчи дӯстӣ мекунам. ӯ ҳам дар мактаб дӯсти ман аст ва ҳам дар зал якҷоя тамрин мекунем. Ман бо ӯ якчанд муҳориба яъне мусобиқа баромадам ва ӯ ҳам одоби намунавӣ дорад. Ман бо ӯ чанд мусобиқа баромадам ва ҷои намунавӣ яъне якумро ишғол кардам. ӯ писари хуб ва намунавӣ мебошад. хурдсолони навомӯз низ аз ташрифашон ба толор ва тамрин хушҳоланд, зеро аксари онҳо аз Иззатулло меомӯзанду кӯшиш мекунанд ба монанди ӯ иштирокчии сабқатҳои варзишӣ гарданд. Дар ин миён мураббӣ соатҳои зиёд маҳз бо ҷоизадорон бо шумули Иззатулло машқу тамрин намуда навгониҳои соҳаро ба варзишгарон меомӯзонад. мураббӣ кӯшиш мекунад аз мусобиқа то мусобиқа дастпарварони толор натиҷаи дилхоҳро ба даст биёранд ва ҳамчун варзишгари касбӣ ба воя расанд. Иззатулло айни ҳол хонандаи мактаб мебошаду кӯшиш дорад то муассисаро низ бо муваффақият ба итмом расонад. барои ӯ варзишу донишомӯзӣ дар як сатҳ меистад. ман дар мусобиқаҳо усулҳои латхӯрии даст, латхӯрии по ва латхӯрии гарданро истифода мебарам. ман бо Иззат аз хурдсолӣ ба вай дӯст ҳастам. Иззат хеле бачаи хуб аст ва дар мусобиқаҳои гуногун иштирок карда ҷойҳои гуногунро мегирад. вай Иззат хеле писари хуб буда аз хурдсолӣ вай ба машқ машғул мебошад. Иззат дар мусобиқаҳои гуногун ба монанди панкратион ва ғайраҳо шавқ дорад ва вай ҳамарӯза ба тамрингоҳ омада машқ мекунад. мураббӣ бо мақсади оне ки ин наврасон бо пуррагӣ ба варзиш машғул шаванду бо иштирок дар мусобиқаҳо ҷойҳои намоёнро гиранд, пайваста талош мекунанд то омӯзиши толорӣ шавқовар, пуршиддат ва бо истифода аз лавозимоти варзишӣ сурат гирад. илова бар ин мураббӣ кӯшиш мекунад то дар тамринҳо варзишгарон дастаҷамъона иштирок кунанду яке аз дигаре омӯзад. ҳаракату муносибати наврасон низ ба варзишу солимӣ ва тарбияи ҷисмонӣ хуб аст. ҳар кадоми онҳо дар навбати худ талош мекунанд аз рафиқон як зина боло бошанд. сабқати солим, омӯзиши амиқи роҳу усулҳои муҳорибаҳои омехта, иштирок дар дилхоҳ сабқатҳои варзишӣ роҳи дастпарварони ин толорро ба самти муваффақияту музаффарият боз намудааст ки дар саргаҳи онҳо Иззатулло Зокиров ва чанде дигар аз варзишгарон меистанд. гарчанде ки онҳо дар аввали роҳанд, аммо талошашон гувоҳи ғолибияти онҳо дар мусобиқаҳост. ман ва мураббиям Собир Альмардонов кӯшиш мекунем ки берун аз Тоҷикистон ният дорем ки дар мусобиқаи Узбекистон ҷои аввалро ишғол кунем ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорем.
гуфтан ба маврид аст ки рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар ҳоли ҳозир амиқан ба назар мерасад. далели ин гуфтаҳо фаъолияти пурсамари намудҳои гуногуни варзиш дар толорҳои хурду бузурги варзишӣ мебошад. ин варзишгар низ дар оянда мақсад дорад дар мусобиқаҳои бурунмарзӣ иштирок карда парчами кишварро баланд бардорад. дар ҳоли ҳозир Иззатулло чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба панкратион мебошад. илова бар ин соли мевунерӯмандӣ маҳз аз чунин толорҳои хурд оғоз меёбад. аҳли эҷоди барнома ба мураббии ҷавон ва шогирдони ин толор барору муваффақият таманно менамояд. умед аст ки мусобиқаҳои бурунмарзии дар пеш истода ба қаҳрамони барномаи мо натиҷаи дилхоҳро медиҳад ва мавсуф бо парафшонии парчами давлатӣ ба ватан бармегардад.